салом бинандагони азиз, барномаи навиди бомдодиро бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ман Амриддин Олимов тақдиматон мекунам. Имрӯз душанбе 24 май аст ва соат дар душанбе 11. Нахуст назаре мекунем ба сархати хабарҳои имрӯз. се ширкат мувофиқат карданд ки билети парвоз ба Русияро аз $500 боло намефурӯшанд. ЮНИСЕФ ва Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба Тоҷикистон 4,6 миллион ваксина бар зидди фалаҷ доданд. Компютер, бигӯ, қарз, медиҳӣ ё не, зеҳни сунъӣ, офаридаи ҷавонони тоҷик ба кор даромад. оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон мегӯяд се ширкати ҳавопаймоии русӣ розигӣ доданд ки аз ин пас билет ба Русияро аз $500 боло нахоҳанд фурӯхт. Бар асоси баёнияи оҷонсӣ чунин розигиро ширкатҳои Сибир, Уральские авиалинии ва Ямал доданд. Гарон будани нархи чиптаи парвоз ба Русия яке аз шикоятҳои асосии шаҳрвандони Тоҷикистон ба хусус муҳоҷирон буд. Мусофирон аз он шикоят доштанд ки билетҳо бо маблағи то 15 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Икром Субҳонзода, директори оҷонсӣ, шоми 21 май ба радиои Озодӣ гуфт, мусофирон аз фардо метавонанд билетҳои парвоз ба Русияро бо нархи то $500 харидорӣ кунанд. Дар сурати мушоҳида намудани ҳолатҳои аз ҷониби нуқтаҳои чиптафурӯшӣ беасос боло бурдани нархи чиптаи ҳавопаймоӣ аз нархи муқаррар гардида, шаҳрвандон метавонанд ба рақамҳои боварӣ 236 53 34 занг зананд, гуфт роҳбари оҷонсӣ. намояндагии ЮНИСЕФ ва Созмони ҷаҳонии тандурустӣ гуфтанд, ба Тоҷикистон 4,6 миллион доза ваксинаи зидди фалаҷ доданд. Тоҷикистон дар шароити ин ваксинаҳоро дастрас мекунад ки Созмони ҷаҳонии тандурустӣ мегӯяд ба сабаби сирояти бемории полиомиелит ва ё фалаҷи атфол ба 6 кӯдак дар Тоҷикистон дар кишвар вазъи фавқулодаи дараҷаи дуввум эълон кардааст. дафтари ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон бо нашри хабарномаи гуфт, ваксинаҳои зидди фалаҷ рӯзи 23 май ба Тоҷикистон расиданд. Ин ваксинаҳо дар маъракаи зидди фалаҷ, полиовирус истифода мешаванд ки моҳи май-июли соли 2021 пешбинӣ шудааст. Дар ҷараёни ин маърака дар нақша аст ки 1,4 миллион кӯдаки то 6 солаи Тоҷикистонро ваксина бикунанд. қарор аст маъракаи эмгузаронии зидди бемории фалаҷ дар ду давра баргузор шавад. Бонки миллии Тоҷикистон, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк ду бонки гирифтори мушкилро барҳам дод. Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк аз соли 2015 дучори буҳрон шуда дар бозгардонии пасандози амонатгузорон оҷиз монданд. Назари масъулини ин ду бонк ба бозхонд шудани иҷозатномаи фаъолияташон дастрас нашудааст. Бонки миллии Тоҷикистон дар ду изҳороти ҷудогона ва мушобеҳ ки дар сомонааш рӯзи 21 май нашр шуд, гуфтааст, иҷозатномаи ин ду бонк бозхон шудааст ва то таъини мудири махсус ҳама гуна амалиёт бо ин бонкҳо манъ гардидааст. охири соли 2016 ҳукумат ба ин бонкҳо зиёда аз 13 миллиард сомонӣ ёрии молиявӣ кард, вале бонки молӣ гуфтааст ки мутаассифона кӯмакҳо вазъи молиявии ду бонкро беҳ накарданд. баръакс, бонки миллӣ гила кардааст ки дар фаъолияти ин ду бонк пай дар пай камбудиҳо такрор шуда, ислоҳи вазъ дар кори онҳо мушоҳида нашудааст. кори ин бонкҳоро ки боиси шикояти сокинон шудааст, бонки миллӣ боиси коста гардидани эътимоду боварии аҳолӣ ба низоми бонкӣ номидааст. ҳоло қарор аст ки дар ин ду бонк мудири махсус таъин кунанд ва онҳо фурӯши дороиҳои онҳоро ба фоидаи муштариён анҷом диҳанд. моҳи сентябри соли 2020 сандуқи байналмилалии пул ба Тоҷикистон тавсия дода буд ки ду бонки азими дучори мушкил, Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонкро барҳам диҳад. дар изҳороти расмии созмони ин бонкҳои низомсоз вале пардохтнопазир ном бурда шуда буданд. он замон дар посух Бонки миллии Тоҷикистон гуфта буд, то замоне ки Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк маблағи амонатгузоронро пардохт накунанд, дар мавриди барҳамдиҳии онҳо тасмим гирифта намешавад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. азимҷон азимӣ, донишҷӯи ду донишгоҳи маъруфи амрико Стенфорд ва Ҳарвард дар Тоҷикистон академияи зеҳни сунъии таҷрубт нуқтаайро таъсис додааст ва ҳадаф дорад кишварро ба як маркази зеҳни сунъӣ дар минтақаи Осиёи Миёна табдил диҳад. бисёриҳо дар оғоз ба ин тарҳи пуриддаои ҷавони тоҷик ба шубҳа менигаристанд, аммо маркази таъсисдодаи азимӣ барномаи нахустини худро офаридааст ки як бонк дар Тоҷикистон бо истифода аз он ба муштариён қарз медиҳад. ҳамкоронам Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз дар ин бора гузориш доранд ва ҳоло онро ҳамроҳ мебинем. академияи зеҳнияти сунъӣ як ниҳоди вобаста ба созмони ҷамъиятӣ таҷрабт аст.
муассиси академия 13 сол дар донишгоҳи Стэнфорди амрико таҳсил карда мехоҳад дар Тоҷикистон бахши барномасозиро тавсия бахшад. мо ҳоло як академияро ташкил кардем, академияи интеллекти сунъӣ, боз ҳам аввалин дар Осиёи Марказӣ. Дар онҷо 150 нафар талабагон ва донишҷӯён таҳсил карда истоданд дар шаҳри Хуҷанд, дар шаҳри Душанбе ва дар формати онлайн. Дар дарсҳои онлайни мо талабагон аз Қазоқистон, Қирғизистон ва Гонконг таҳсил карда истоданд. Яъне онро нишон медиҳад ки як мисоли оддии содирот, вақте ки онҳо ба дарси мо пайваст мешаванд, ин мисоли содирот аст, содироти таҷаб AI. Ва инчунин дар академия мо бо 10 ширкати ватанӣ дар соҳаи телекоммуникатсия мисли Тисел, Вавилон, дар соҳаи бонкҳо мисли Бонки Эсхата, Спитаймен Бонк, Имон Интернешнл бо 10 ширкат шартнома бастем ки аз ҳамин 150 нафар хатмкунандагони академия 50 нафарашон ҷойҳои кориро ба даст меоранд дар соҳаи интеллекти сунъӣ. дар тӯли солҳои ахир 30 нафар ҷавонони тоҷики хатм кардаи ин академия дар донишгоҳҳои 12 кишвари ҷаҳон машғули донишомӯзӣ ҳастанд. ин донишҷӯён барои таҳсили худ дар ин донишгоҳҳо ҳудуди $1.5 миллион бурсияи молӣ дарёфт карданд. муҳассилини ин академияро шавқи барномасозии зеҳнияти сунъӣ ба ин академия овардааст. ҳарчанд таҳсил дар ин академия ройгон нест, вале бовар доранд ки дар ниҳоят харҷҳояшон судовар хоҳад буд. Во-первых, те, кто приходит сюда, те регулярно. аввалан онҳое ки ба ин ҷо мунтазам меоянд, донишҳои худро дар барномасозӣ ва ҷамъовариву таҳлили маълумот беҳтар мекунанд. ман ки як моҳ боз ба ин ҷо меоям ва таҳсил мекунам, донишҳои зиёдеро ба даст овардам ки барои ман нав буд ва онро дар оянда истифода хоҳам бурд. Я вижу в применении в своем будущем. азизҷон азимӣ, раҳбари академия таҷрабт, ҳадаф гузоштааст ки Тоҷикистонро ҳаб ё маркази тавсияи зеҳнияти сунъӣ дар минтақаи Осиёи Марказӣ кунад. вай умедвор аст ки мақомот мушкилоти суръати суси интернет дар Тоҷикистонро ҳал мекунанд ва кишвар метавонад ба маҳзани бузурги шабакаҳои иҷтимоӣ ва тиҷоратие ба мисли Facebook, Google ва Amazon табдил ёбад. барномаро бо хабарҳои хориҷӣ идома медиҳем. бонкҳои Қирғизистон қарзи сокинони зарардида дар низои марзӣ бо Тоҷикистонро бахшиданд. се бонк дар як ташкилоти қарзии хурди Қирғизистон қарзи сокинони вилояти Бодкандро ки дар низои марзӣ бо Тоҷикистон зарар дида буданд бахшиданд. ба иттилои маъмурияти вилояти Бодканд, бонки Компанон қарзи 17 сокини вилоятро бахшида, фоизи қарзии 3 шаҳрванди дигарро камтар кардааст. ин бонк дар ҳаҷми 2 миллион сом ба сокинони зарардида кӯмаки башардӯстона расонида, барои хонаводае ки бесарпаноҳ мондааст 25 000 сом ҳудуди $300 ҷудо кардааст. бонки РСК қарзи марзбони ҳалокшуда дар низои марзиро бахшида, фазои қарзи 7 хонаводаи зарардидаро ба муҳлати 6 моҳ боз доштааст. ҳамчунин он барои зарардидаҳо аз низои марзӣ бо Тоҷикистон 2 миллион сом ҷудо кардааст. дар бахши як рӯз дар таърих, ҳамкорам Хиромон Бахозода шуморо бо таҳаввулоти ҷолибу муҳими таърихии 24 май ошно мекунад. май 24 май соли 2020 донишманди маъруфи тоҷик Ҷурабек Назрӣ дар синни 74 солагӣ даргузашт. марги ӯ дар ҳоле буд ки дар Тоҷикистон марҳилаи бисёр пуршиддати пандемия ҷараён дошт ва то он замон ба қавли вазорати беҳдошт 46 нафар бар асари коронавирус дар Тоҷикистон даргузашт. 24 май соли 1956 дар шаҳри Луганои Швейсария аввалин бор озмуни мусиқии Евровидения баргузор шуд ки дар 65 соли мавҷудияташ сарҳадҳои Аврупоро шикаста дар қаламравҳои Авроосиё ва бархи қисматҳои Ховари Миёна ҳам доман паҳн кардааст. нахустин бор дар ин озмуни бонуфуз соли 2021 Манижа Сангин, як овозхони тоҷик, ба намояндагӣ аз Русия ҳунарнамоӣ кард ки як ҳодисаи таърихӣ шуд. 24 май соли 1844 ихтироъкори амрикоӣ аввалин бор телеграмма ё барқияро аз шаҳри Вашингтон ба Балтимор фиристод. дастгоҳи телеграф ва ҳам хатти хоси худро ихтироъ кард ки бо номи алифбои Морзе маъруф шуд. ихтирои ӯ дар мухобироти иттилоърасонӣ ва ҳам бахши низоми як инқилоб дониста мешавад. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои 24 май чунин таъин кардааст.
барномаи навиди бомдодиро имрӯз ман амриддин олимов пешниҳодатон кардам. матлабҳои моро ҳамеша пайгирӣ кунед ва аз тозатарин рӯйдодҳои тоҷикистону ҷаҳон бохабар бошед. хайр, то боздид.